ассалому алайкум тамошобинони азиз, умед дорам ки шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои мо аз бозори Корвон ва ма ҳозир барои шумо мехоҳам пешниҳод кунам ҳамин намуд паплинои гулмайда ва паплинои тигрира бисёр хоҳиш мекардан. ино бинед чӣ қадар гулошон хушрӯдои нестан слинган. нархошон аз 5 та агар боло гирад 65 сомон, 3 метр 65 сомонӣ. марҳамат, бисёр хушрӯнигӣ надоранд, вале ҳами гулошон фасон. видеоро аз бозори Корвон, якум рият 0-12 тарафи пажарка ма ба навор гирифтагиям. метавонед бо худтон биёед як маротиба бинед. ино ғавзтараканд. аз ин арзоноям ҳаста. ма дигар видеомда нишон додагӣ ҳастам ҳамин намуд паплинора, мисол паплинои бенигини 45-50 сомонаям нишон додагӣ ҳастам. инош бошад 65 сомонанд, барое ки ин камака ғавзтаракай аз ваёда ва ҳам гулошон хушрӯвай. марҳамат, агар дар кор бошад нависед, мо доставка мекунем. дар рӯи экран ҳаст рақамо. касе ки мисол барои Русия мехоҳад барои савдо, шумо дар ватсапи ман нависед, бо маш ба шумо пурратар мефаҳмонам ки чӣ хелайму чӣ хел равон мекунем раҳ то кая мисол дар раҳ мерава мераса назди шумо. хулоса бо пурратар маълумота дар ватсап ма ба шумо метиҳам. илтимос тамошобинони азиз, вақте ки менависед нависед ё ин ки голос равон кунед дар ватсап. бисёр вақт мисол ма кор дорам, ҷавоб дода наметавонам, бахшиши зиёд ҳамин ки бекор шудам. мисол албатта ки ма ба шумо ҷавоб додам.